роҳи хоруқ ишкошим боз шудааст. дар ин бора хабаргузории давлатии ховар иттилоъ медиҳад. бар асари боришоти барфи зиёди рӯзҳои аввали моҳи феврал роҳи мошингарди хоруқ ишкошим дар банди тармаҳо монд. дар ин авохир дар роҳи мазкур 20 тарма рӯи роҳи мошингард рехт ва ҳаракати роҳро барои мошинҳои сабукраву боркаш ғайриимкон намуд. бино ба иттилои сардори муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои мошингарди ноҳияи мазкур Асрор Мирзонаботов, ғафсии барф дар кӯҳдоманҳо то 1,5 метр расида, бо каме гарм шудани ҳаво шумораи тармафароӣ афзоиш ёфт. ҳанӯз ҳам фаромадани тарма аз эҳтимол дур нест. аз ин рӯ 3 техникаи пуриқтидор дар ин мавзеъ қарор доранд. Тармафароӣ ба сокинони деҳаи Андароби ноҳияи ишкошим низ хисороти моддӣ расонд. сокини деҳаи мазкур Маҳрам Қурбонбеков гуфтааст, ки тарма як манзилро вайрон кард ва хушбахтона соҳибони хонаро наҷот доданд, аммо 20 сар чорвои калону майда зери тарма монданд. дар ҳамин ҳол сокинони ноҳияи ишкошим мегуфтанд, ки тӯли як моҳи ахир дар муосираи барфу тарма монда ба ғизо низ дастрасӣ надоштанд.